тамоми ҷумҳурӣ соли 2007 бо барномаи ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил фаро гирифта шуда буд ва сатҳи баландшавии беморшавӣ аз бемории сил низ дар ҳамун сол ба қайд гирифта шуда буд. ин ҳам бошад 78.5 ба 100,000 аҳолӣ рост меомад ва соли ҷорӣ, яъне ки соли охир, соли 2020, ин нишон дод ба 40.5 ба 100,000 аҳолӣ расидааст, ки ин аз он шаҳодат медиҳад, ки зиёда аз 38 нишондод беморшавӣ аз бемории сил паст шудааст, яъне ки коҳиш ёфтааст. нишондоди фавт ба 7.5 ба 100,000 аҳолӣ баробар буд ва соли 2020 ин нишондод ба 1.4 ба 100,000 аҳолӣ расидааст, ки зиёда аз 4 маротиба нишондоди фавт дар ҷумҳурӣ коҳиш ёфтааст. дар бемории сил бо усули Genexpert, усули генетикӣ таҷҳизот ҳаст, ки таҳлили балғами бемор гузаронида мешавад ва танҳо дар бемории сил он чӯбча микроб муайян мегардад ва COVID-19 бошад, тести худро дорад ва ақидаҳо буд, ки кадом нафароне ки вазифаи муҳофизатии бадан, яъне ки иммунитети бадани онҳо паст мебошад, ба сирояти COVID-19 гирифтор мешавад. Лекин хушбахтона дар соҳаи силшиносӣ, дар қиёси дигар бемороне ки дар ҷумҳурӣ, мисоли беморони қанд, мисоли дигар бемороне ки бемории қалб доштанд, дил доштанд, дигар беморҳо, дар байни беморони сил бемории COVID-19 камтар ба қайд гирифта шуд. Яъне ки дар маҷмӯъ дар тамоми ҷумҳурӣ дар байни беморони сил ҳамагӣ 22 нафар беморон ҳамрадиф, яъне ки ҳам бемории сил ва ҳам ба COVID-19 гирифтор шудаанд, ки хушбахтона пурра онҳо шифо ёфтанд. ҳастанд ҳамин хел ақидаҳо дар байни аҳолӣ, ки шахсе ки ба бемории сил гирифтор мешавад, яъне ки аз он оила, аз он хона оиладор шудан мумкин нест, ё ки ба шавҳар додан, ё ки ба шавҳар баромадан мумкин нест, чунки то ҳозир ақидаҳо ҳастанд, ки бемории авлодӣ аст. яъне ки аз он оила фарзанд ки келин гирифти ё ки домод шуд, ба беморӣ гирифтор мешавад. Лекин ин маҳз хато мекунад. таҳлилҳои беморон то соли 2009 ба ҷумҳурии Олмон равона мегардиданд ва муддати 2 моҳ лозим буд, ки мо ҷавоби ин таҳлилҳоро аз ҷумҳурии Олмон баргардонида хулоса барорем. мутаассифона ҳолатҳое буданд, ки то ҷавоби он таҳлил ба ҷумҳурӣ бармегашт, мо беморро аз даст медодем. хушбахтона оғоз аз соли 2009 ба ҷумҳурӣ чунин таҷҳизотҳо ворид гардид ва айни ҳол зина ба зина чунин таҷҳизотҳо дар ҷумҳурӣ зиёд гардонида шуданд ва айни ҳол дар ҷумҳурӣ 56 адад чунин дастгоҳҳо ворид гардида дар шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурӣ васл гардиданд ва фаъолият карда истоданд. бо истифода аз чунин таҷҳизотҳо мо метавонем, ки дар муддати кӯтоҳтарин, яъне ки дар муддати 2 соат ҳам бемории сил ва ҳам ҳассосияти чӯбча микроби силро ба дороҳои асосии зидди силӣ муайян намоем.